тағйирёбии иқлим дар шароити имрӯза яке аз масъалаҳои мубрами рӯз ба ҳисоб рафта, аз зироати кишоварзӣ дар сурате метавон ҳосили баланд ба даст овард, ки парвариши он ба талаботи замони муосир мутобиқ гардида шавад. Дар ҳамин сурат метавон имкониятҳои табиии Тоҷикистонро барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳарчи бештар истифода намуд. омӯзиши равандҳои муосир ва тақвият додани робитаи илм бо истеҳсолот баҳри тавлиди маҳсулоти баландсифату рақобатпазири кишоварзӣ мусоидат мекунад. дар ҷумҳурӣ ва дар ҷаҳон тағйирёбии иқлим ба кулли ба амал омада истодааст ва бояд мо олимонро мебояд ки бо хоҷагидорону деҳқонон ҷиҳати баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва мутобиқ гардондани навъҳои нав ба шароитҳои минтақа ва инчунин роҳҳои пешгирӣ кардани талафёбии ҳосил аз омилҳои тағйирёбии иқлим дар дараҷаи аввал меистад. ва бояд ҳаминро қайд кунам ки имрӯз бахусус тухмипарварони ҷумҳурӣ асосан хоҷагиҳои тухмипарварии картош ба онҳо тавсия дода шуд ки бояд ҳадаман аз давраи кишт то дарои ҷамъоварии ҳосил қоидаҳои агротехникӣ илман асоснок бояд риоя карда шавад. то дар сурате ки қоидаҳои агротехникӣ илман асоснок дар соҳаи расани ба хусус картошкапарварӣ агар риоя карда нашавад, мо наметавонем ҳосили баланди дилхоҳ ба даст оварем. асоси фаровонҳосилӣ аз интихоби тухмиҳои хушсифатӣ ба фасли сол ва маҳалли парвариш мутобиқ вобастагӣ дорад. бо назардошти ҳамин, дар доираи робитаи илм бо истеҳсолот барои кишт тухмиҳо дар шароити кунунӣ мутобиқшуда интихоб карда шавад. барои ин қабл аз ҳама бояд набзи имрӯзаи табиат омӯхта шавад, то зироати киштшуда дар раванди омилҳои табиӣ ҳосили баланд дода тавонанд. барои ин интихоби наву намудҳои ватанӣ беҳтар аст. дар ин баробар барои офаридани тухмиҳои нав бошад бояд тадбирандешиҳо тақвият дода шавад. мо ҳамин масалан қоидаҳои агротехникӣ илман асоснок риоя накунем, наметавонем ҳосили дилхоҳ ба даст орем, чунки тағйирёбии иқлим ин ба тағйирёбии ҳосило ки ба вайроншавии ҳосилнокӣ ва инкишофи расанӣ оварда мерасонад. ва мо айни замон корҳоеро ба роҳ монда истодем ки бояд ҷиҳати бартараф намудани талафоти ҳосил аз ҳисоби тағйирёбии иқлим корҳои илмӣ аллакай ҷонок намуда истода ҳастем. гуфта метавонам ки мо дар оянда навъҳои наверо ба навсанҷӣ пешниҳод менамоем ҷиҳати тобиқгардонӣ ки ба ҳамин шароити минтақаи яъне тағйирёбии иқлим аллакай омӯзиш рафта истодааст ва онҳо мутобиқат пайдо намудаанд ва дар оянда мо ҳамин қисман ам бошад хоҷагиҳои тухмипарварӣ ки худи деҳқонро бо тухмиҳои яъне барвақтӣ ё ки ба шароитҳои номусоиди устувор таъмин карда метавонем. имсол низ дар ҳоле ки кишоварзони мамлакат аз имкониятҳои табиӣ барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ самаранок истифода карданиянд, интихоби дурусти тухмӣ аз масъалаҳои асосӣ боқӣ мемонад. зеро дар шароити кунунӣ наметавон аз ҳар наву намуди тухмӣ ҳосили баланду маҳсулоти босифат ба даст овард. дар ин баробар олимону коршиносон зимни чорабинӣ изҳори ақида намуданд ва инобат гирифтани натиҷаи корҳои илмию амалӣ пешниҳодшуда ва дар ниҳоят хулосаи дақиқ баровардан барои таъмини рушди соҳа самаранокии соҳаи кишоварзиро баланд мебардорад. мақсади асосии ҳамаи хоҷагидор ба даст овардани фоида мебошад. бояд тухмиҳои сертификатшударо кишт кунад, тухмиҳое ки минтақабоб шуданд. масалан дар феҳристи давлатӣ навъҳо кадом нав дар кадом минтақа, мисол дар он ҷо тезпаз аст, миёнапаз аст, дерпаз аст, дар кадом минтақаи суғдай, хатлонай, ноҳияи тобаи ҷумҳурия, мисол вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонай, дар куҷо хуб мешавад, бояд аз феҳристи давлатӣ хоҷагидор истифода барад. мақсади асосии феҳристи давлатӣ ҳам ин як кӯмак ба хоҷагидор аст ки агар хоҳад тиҷорат кунад, мебинад ки ҳамин нав агар минтақабоб шидагӣ бошад мумкин аст, минтақабоб шидагӣ набошад мумкин нест. бояд хоҷагидор ай навъҳои минтақабоб шуда, навъҳои мисол мегирем ки ҳозир барои гирифтани се ҳосил бояд навъҳои тезпазро кушт кунад ки мисол агар гандум тезпаз бошад, баъди гандум бо ҷувори макка мекунад, бо дар тирамоҳ баъди ҷамори ҷумҳурии макка бо дигар зироатҳои тирамоҳиро метавонад ки кишт кунад. мибаъд ҳамин агар омӯзишҳо дар сатҳи ҷумҳуриявӣ зиёд карда шавад, метавонад
مثلا تلافیابی حاصل که پسشوی حاصلنوکی زراعت‌های کشاورزی بخصوص کارتوشکا پیشگیری کرده شود، چون که با هر یک دهقان، هر یک خوجگیدار، هر یک اهالی رو حتی میباید که اون نوع‌های رو استفاده برند که به شرایط منطقه همون منطقه اونها مطابق باشد. ما بسیار حالت‌ها از حساب انتخاب نادرست تخمی میتوانیم یعنی تلفات حاصل که پسشوی حاصل رو به عمل میاریم. این باعث میگردد که مثلا ثمرناکی اقتصادی همون خوجگیدار پس گردد. به خصوص رعایت نکردن این تخمی‌ها در کشت بهاری بر وقت در منطقه وادی‌ها که در منطقه کوهی، در منطقه نزدیکی، این باعث پسشوی حاصلناکی میگردد. олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ вобаста ба вазъи имрӯзаи тағйирёбии иқлим ихтироъ намудани навъҳои беҳтарини тухмии ватании ғалладонагӣ ва хӯроки чорво талошҳои зиёд ба харҷ дода истодаанд. таҳлилҳои гузаронидашуда нишон медиҳад ки асоси афзун шудани муваффақият аз истифодаи таҷриба ва техникаву мошинолоти кишоварзӣ манша мегирад. бо назардошти ҳамин ба кишоварзон тавсия дода мешавад ки доир ба ин масъала доим дар ҷараён бошанд ва робитаи илмро бо истеҳсолот бештар кунанд. агар истифодаи таҷриба ва техникаи муосир аз як ҷониб барои саривақт анҷом ёфтани кор мусоидат намояд, аз ҷониби дигар ин раванд метавонад муваффақияти хоҷагидорро дар самти бештар намудани истеҳсоли тухмиҳои мутобиқ ба шароити тағйирёбии иқлим бештар кунад. истифодабари мақсадноки замин хоҷагидор бояд ҳаракат кунад, шудгори хушсифат кунад. баъзан хоҷагиҳо ҳастанд ки фақат ба воситаи тракторҳои ғилракдор кишт мекунанд. ин нодуруст аст. ақаллан дар 3 сол, дар 2 сол як бор бояд ба трактори тасмачарх шудгор кардан дар кор, барои он ки алафҳои бегона чуқур меғалтанд, замин хосияти физикиву ҳавогузарони замин хубтару беҳтар мешавад. трактори тасмачарх вақте ки хоҷагидор шудгор мекунад, зироата кишт мекунад, аз дигар шудгорову вақти ҳосилбандида мебинӣ тамоман дигар аст, фарқкунанда аст. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки тағйирёбии иқлим ба вайроншавии ҳолати кунунии экосистемаҳо, аз байн рафтани манбаъҳои табиӣ барои обёрии заминҳо, афзоиш ёфтани касаливу зараррасонҳои зироати кишоварзӣ ва коҳиш ёфтани ҳосилнокӣ оварда мерасонад. ин ҳолат бошад ба иқтисодиёти кишварҳо бетаъсир намемонад. мувофиқи маълумоти илмӣ, ҳарорати ҳаво то андозае баланд гашта, шӯршавии хок ва паст гаштани ҳосилнокии зироат мушоҳида мегардад. то охири асри 21 давом ёфтани ин раванд аз эҳтимол дур нест. мутаассифона таъсири тағйирёбии иқлим дар ҳудуди кишварҳои осиёи марказӣ аз ҷумла дар тоҷикистон низ мушоҳида мегардад. ба таҳқиқи олимони соҳа, яке аз мушкилии асосие ки дар натиҷаи баланд гаштани ҳарорати ҳаво дар ҷумҳурии тоҷикистон ба амал меояд, метавонад ба паст шудани ҳосилнокӣ ва талаф ёфтани ҳосил сабаб гардад. ин метавонад барои боз ҳам гарон шудани арзиши маводи ғизоӣ дар бозори ҷаҳонӣ оварда расонад. мутобиқ гардонидани соҳаи кишоварзӣ ба раванди тағйирёбии иқлим, таъмини истифодаи самаранокии заминҳои кушоду наздиҳавлигӣ ва афзун гардонидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз роҳҳои асосӣ барои таъмини талаботи оила бо маводи ғизоӣ аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад. برای پیشگیری نمودن از ضرررسانی‌ها و زیرات‌های کشاورزی، مثلا غله‌دانگی‌ها یا اینکه سبزیجات‌ها پیش از کشت باید اساساً تخمی‌ها رو برای کشت کردن و تخمی‌ها رو با مخصوص زهرخیمیکات‌ها برای پیشگیری از کسلی‌ها زهرآلود کنند، یعنی که تخمی‌ها رو با اصطلاح کارکرد نمایند. مثلا برای پیشگیری نمودن از تخمی‌های غله‌دانگی‌ها یا اینکه دیگر زیرات‌های کشاورزی از زهرخیمیکات‌هایی که ویتاواکس، راکسیل یا اینکه با مایع بردوسی 1% 2% میتوان تخمی‌ها را پس از کش کارکرد نمایند. مقصد کارکرد نمودن تخمی‌های ما پس از کش از آن عبارت میباشد که
вақте ки мо тухмиҳоро пеш аз киши заҳролуд намоем, дар дохили тухм махсус бактерияҳо, махсус замбурӯғҳо, махсус вирусҳое ҳастанд ки касалиҳоро ба вуҷуд мебиёранд. Метавонад ин роҳи пешгирӣ аз ҳамин касалиҳоро гирифта шаванд. Барои пешгирӣ аз касалиҳои зироатҳои кишоварзӣ ё ҳашаротҳои зарасон бояд дар давраи тирамоҳ зимистон, дар ҳамин давра бояд коркарро чунин корҳоро ба анҷом расонанд. олимони соҳа зарур мешуморанд ки дар чунин вазъ ҳарчи тезтар ба даст овардани навъҳои ба ҳарорати баланди ҳаво тобовар, тезпа, серҳосил ва ба об кам талабот доштаро дар истеҳсолот ҷорӣ бояд намуд. барои афзун гардонидани муваффақият дар ин самт истифода аз дастовардҳои илмию эҷодии муосир аз қабили генетика бояд самаранок истифода бурда шавад. ба ҳамаи хоҷагидорон, ба деҳқонон тавсия метаҳам ки вобаста ба шароити минтақа, вобаста ба тағйирёбии иқлим он навъҳоеро интихоб кунанд, кишт кунанд ки ба шароити ҳамин минтақа мутобиқ бошанд. ва хуб мешад ки хоҷагидорони деҳқонон дар вобаста ба шароити минтақаи худ агротехникаи илман асоснокро ба роҳ монанд. Чунки ҳар рӯз олимони академияи илмии кишоварзии Тоҷикистон бо деҳқонон дар ҳар як хоҷагиҳои масалан ҷумҳурӣ корҳои фармондеҳиро бурда истанд ва минбаъдам мо кӯшиш менамоем ки бо хоҷагидорон дар якҷоягӣ дар ҳамкорӣ бошем. Дар сурати риоя накардани қоидаҳои агротехникии илман асоснок метавонад аз ҳисоби тағйирёбии иқлим ҳосил пурра талаф ёбад. масалан дар минтақаҳои водигӣ чиқадр ки мо баҳори соли 2021ро агар таҳлил карда бароем, дар давраи пас аз моҳи апрел умуман боришоти табиӣ ба амал наомад ва ҳарорат як бора баланд гардид ки ин боиси нисбатан паст шудани ҳосили зироатҳои кишоварзӣ ба хусус картошка гардид. ба таҳқиқи олимони соҳа бояд корҳои селексионӣ ва тухмипарварии зироати кишоварзӣ дар минтақаҳои баландкӯҳи мамлакат тақвият дода шаванд ва дар ин мавзеъҳо наву намудҳои нави растанӣ дар истеҳсолот ҷорӣ карда шавад, зеро минтақаҳои кӯҳии Тоҷикистон аз имкониятҳои табиӣ ҳанӯз истифода нашуда барои афзун гардонидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. ин ҳолат баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ заминаи боэътимод мегузорад. тавсия дода шуд ки риояи дурусти қоидаҳои агротехника ба хусус нуриандозӣ дар соҳаи кашкапарварӣ риоя карда шавад. чунки аз меъёр зиёд истифода бурдани нуриҳои минералӣ боиси яъне якчанд ҷаҳатҳои манфӣ дар соҳаи кашкапарварӣ оварда мерасонад. бахусус аз меъёр зиёд истифода бурдани нуриҳо боиси зиёдшавии касалиҳои гуногун дар картошка, инчунин нигаҳдории давраи ҳосили кӯтоҳ мекунад ва аз тарафи дигар ки дар ин ҷо аслан хоҷагиҳои тухмипарварӣ иштирок доштанд, тавсия дода шуд ки бояд ҳатман нуриҳои азотӣ дар соҳаи тухмипарварии картошка меъёри муайяни илман асоснок истифода бурда шавад. хоҷагидорам бояд омӯзад, ё бо олимо ҳамкорӣ мекунад, ё худомӯзӣ мекунад. бояд омӯзад, вақте ки дар замин кор мекунад, бояд хосияти биологияи зироатҳоро донад. мисол корҳои агротехникиро бояд омӯзад, донад, дуруст истифода барад. баъзан хоҷагиҳо ҳастанд ки нурии минералӣ аз ҳад зиёд истифода мебаранд ки мисол як ҳосили хуб гирем, фоида ба даст орем. ин баръакс ба замин таъсири манфӣ мерасонад ки дар соли дуюм хоҷагидор ҳосили хуб ба даст оварда наметавонад. баъзан хоҷагиҳо ҳастанд ки аз ҳад зиёд, мисол аз меъёри муқаррари зиёд истифода мебаранд нурии минералиро. ин ҳамон мисол зироати картошка ё дигар зироат бошад, нигоҳдории он кам мешавад. таъсири ҳамон нурии минералӣ дар он зироат мондагӣ аст, аммо таъсири манфиша мерасонад. дар асоси таҳлилҳо ба роҳ мондани кишту парвариши зироат афзоиши истеҳсолро таъмин мекунад. олимони соҳа зарур мешуморанд ки дар истеҳсолот наву намудҳои тухмии зироати кишоварзӣ ки дар давраи нашъу намояш ба об нисбатан кам талабот доранд, бештар кишт карда шаванд. дар ин баробар тухмиҳои зироат ба ин раванд мутобиқ гардонида шавад. барои бартараф намудани барои корҳои агротехника, корҳои зимистонгузарон нагузарондан метавонад дар ҳолати афзоиш намудани зироатҳои кишоварзӣ
бахусус ё боғу тогзор ё зироятҳои кишоварзии дигар метавонад ба касалиҳои занбурӯғӣ яъне ки ба касалиҳои занбурӯғӣ ба касалиҳои вирусӣ гирифтор шавад. Аз қабили дар боғу тогзор бошад, дар боғу тогзор касалиҳои парша, яъне ки дар ангурзор бошад касалиҳои оидиум, ана дар сабзавотҳо бошад, яъне ки дар картошка ё сабзавотҳо бошад касалиҳои фитофитароз гирифтор шуда метавонад. қайд кардан ба маврид аст ки олимони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон таи солҳои охир навъҳои нави картошка, пахта, намунаҳои ояндадори гандуму лӯбиёгиҳо ва тухмии хӯроки чорворо дар истеҳсолот ҷорӣ намуданд, ки онҳо нисбат ба дигар навъҳо ба об нисбатан камталаб буда ба касалиҳо устувор ва серҳосил мебошанд. Олимони тоҷик тавсия медиҳанд, ки дар сурати дар истеҳсолот ҷорӣ намудани чунин навъҳо метавон дар оянда харҷи обро хеле кам намуда истеҳсоли маводи заруриро зиёд намуд. барои мутобиқ гаштан ба тағйирёбии глобалии иқлим ва паст намудани таъсири он ба соҳаи кишоварзӣ, олимонро зарур аст, ки тадқиқоти илмиро бештар намуда баҳри ба даст овардани наву намудҳои тухмии нави ояндадори зироати кишоварзӣ, аломатҳои наслии тезпазӣ, устуворӣ ба касаливу шӯрии хок, камталабӣ ба об ва серҳосилиро доро мебошанд, фаъолиятро дучанд намоянд. Зеро ҳолати кунунӣ ва таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо маводи ғизоии ниёзи аввал аз илму истеҳсолот робитаи ҳарчи бештарро тақозо дорад. истифодаи самаранокии замин бошад, аз ҳар як замин истифодабаранда масъулияти дучандро тақозо дорад.